салом алейкум дӯстон подписчиков ва ғайр аз подписчиков. Умедвор ҳастем ки ҳама каса сиҳати сарбаланду хонаобод ҳастед. дар васфи модар ҳарчанд ки гап занем бозам кам аст ва имрӯз ҳам як навори дигар барои модарҳо. мо фарзандо вақте ки барои падару модар ҳар коре ҳар хизмате ки мекунем фикр накунем ки мо барои ваё карда истодаем ва ё аз мо мехӯранд. Не бародарҷон, падару модар он чизеро ки мехӯранд натиҷаи меҳнати худшонай. мисле ки як боғбон як дарахта парвариш мекуна, як мевара парвариш мекуна, баъди чанд сол ба воя мераса ва ҳосил мегирад. баъдан ҳосили уна ҳем ки натиҷаша мебина, натиҷаи меҳнатоша мебина. падару модарам ки бошанд моро ба воя расондан, моро тарбия кардан, инак натиҷаи меҳнатошона хӯрда истоданд. барои ҳамин мо ҳеч накардагием барои модаромон, барои падаромон. ва ҳоло ҳам ки боша ки мо соғ саломат ва сарбаландона ва бо тани сиҳат ки мегардем дар рӯи дунё, ҳамин ҳам ба шарофияти дуои падару модар аст. дуои падару модар дар пушти мо ҳаст. барои ҳамин ҳама каса сиҳату сарбаланду хонаобод боше. видеоро бисёри бад дароз намекунем. агар касе ки дар канали мо подписатсия накарда боша, подписатсия куна, обуна шава, лайка зер куне. худованд ҳаматона нигаҳдор боша, модарои ҳаматона сиҳат сарбаланд гардона. Амин.